амиршоҳ ғафуров маъюби гурӯҳи якум аст ва барои 10 рӯзи табобат бо арзиши 420 сомонӣ дору харидааст. яъне пули якмоҳаи нафақааш танҳо барои дору рафтааст. мунтазири он аст ки кай ҳаққи нафақаи онҳо бар асоси фармони тозаи раиси ҷумҳур боло бурда мешавад. ба мо омада нарасидеса. намедонам ин чӣ хел сохтор шудеса, ин ҳукуматдорои шаҳри Ҳисор чикор кардесиянд. ҳамунҷа гуфта шудаги айвони кӯдакӣ 20%, маъюбаи гурӯҳ 50%, не ки ҳамин чиз нашудааст. инҷа се каса агентӣ, ҳизби иҷтимоии меҳнат. айни мушкилро Саъдулло Ахмедов, яке аз маълулони дигари ҳамсояи Амиршоҳ Ғафуров ҳам дорад. омада ҳозир раис ҷамъият худашо хазёру ҷӯрҳош хази дугонаҳош гирда ҷамъияи худ нобиноан нигоҳ намекунад. дар агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа дар бораи таърихи пардохти ҳаққи нафақаи бештар ба суолҳои мо посух надоданд. ғолибҷон ҷурахонзода, як масъули ҷамъияти нобиноёни Тоҷикистон мегӯяд, чунин шикоятҳо ахиран аз сӯи нобиноён зиёд садо медиҳанд. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи зиёд кардани нафақа, яъне ки дар ҳаҷми 50% аз ҳамон нафақае ки худшон мегиранд, и барои нобиноён ё маъюбоне буд ки аз модарзотӣ ҳамин гуна, яъне маъюбишон аз синни кӯдакӣ аст ва онҳо нафақа мегиранд. иҷада баъдан ҳамон мақомотҳое ки вобаста ба ҳамин фаъолият мебаранд ба зиёд кардани нафақаву тартиби ина бо дастурамалҳои худ пешниҳод мекунанд, онҳо тартиби худшон надоранд. тибқи омори расмӣ дар Тоҷикистон ҳудуди 700 000 нафақахӯр зиндагӣ мекунанд ва аз онҳо беш аз 15 000 маъюбони гурӯҳи якум ҳастанд. маъюбоне ки аксарияташон муҳтоҷи кӯмакҳои иҷтимоӣ ҳастанд, як қишри осебпазири ҷомеа ба ҳисоб мераванд.